Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Влоги имрӯзаи мо аз ҳамин магазин сар мешавад. Хостам ба шумо каме навор кунам. Марҳамат, то охира тамошо кунед. Тамошобинони азиз, ана нархи ин курткаро бинед, 950. Сифаташ беҳад хуб аст, қимат нест, нархаш бисёр нархи дастрас. Яку 300 осенне-весенний. Ана ин пиҷакҳо беҳад бо нархҳои дастрас, дӯстони азиз. Ана ин шим комплект ҳамроҳи жилеткаш 930 рубл ва фикр мекунам ки беҳад нархи хуб. Ана ин ҳам 1650 двойка. Нархашон беҳад нағз аст. Ана ин бошад тройка 1950. Сею 750 комплект. Дар дигар магазинҳо ин хел комплект 5-6 ҳазор меистад. Толстовка двойка наческати 1800. Да, что ты? 360, ну, 150, 510. дӯстони азиз, ана дар ин ҷо аз магазин баромадам. Камтар бошадам ба шумо навор кардам. аз валберис барои малика каша заказ карда будам, гирифтам. дар хона бароятон абзор мекунам. ҳар мумкин ки барои модароне ки кӯдаки майда доранд ягон чизи лозимиро ба худ мегиред, ба ҳамин хотир абзор мекунам.
имрӯз бисёр ҳаво хунук, шабҳои хунук. ҳозир ба магазини мирупаковки медароям. Пакет мегирам барои мусор ва барои муаллимаи Маша ва воспитатели Ҳасан Ҳусейн. ягонаму падаркаи солинави бояд гирам. барои дигар бачаҳо ҳамин коллектив пул партофтем, пул ҷамъ кардем. Масалан анами синфи Настя, синфи Лиза, ҳамамон пул ҷамъ кардем. Родителиҳо, падару модаро ягонамуд падарка мегирем, тайёр заказ мекунем ё ки худамон ҷамъ мекунем аз мандарин, шампанский. барои синфи Маша бошад намекунад бисёртар. ҳамин хел падару модарои безответственне ҳастанд ба фикрам. ба ҳамин хотир тамошобинони азиз, дар инҷо мо аз хонаи модарам буромадем, обед кардем. ҳама каса бачаҳо аз мактаб омаданд. ҳозир майда ба хона рафта истодаем. дар роҳ нами площадкаро дида бачаҳо хоҳиш карданд ки каме бозӣ кунанд. дар инҷо Настенька намехоҳад рафта. Настенька хон, здрасте. Настенька аллакай худашро духтари калон ҳис мекунад. хел бозиҳо бозӣ намекунад. дар инҷа бошад рюкзакҳои бачаҳо, сумкаҳои мо. ҳозир як 15-20 дақиқа бозӣ мекунад, баъд меравем. Лёня, не упади, аккуратно. Молодцы, Хасан Хусейн, сестренку катаете? Хасан Хусейн, Маша ва Лизаро дар качели ҷунбонда истоданд. Аккуратно, аккуратно. Маша, ты сейчас упадешь ведь. Я так не специально. Маша, держи. Настя, молчи. Ну, она улетит, она вот об снег ударится и все. Мягкий, пушистый снег. Да, Маша? Да. Мам, мне не больно, мы вчера играли, мы постоянно падали там картончиком, да? Ну, смотри. Нет. Сильно не раскачивай, Маша. Я с домики. Да. Вот так. Залазите. Залази. Куда? Домик. Левань. Домик залазите. Что? Да с домик залазите. Да с домик залазите. Давай. Я там Тоня должен пластик. Хусейн, ножками нельзя, там люди сидят, ножками нельзя. Какие люди? Не встанешь? Да, встанешь, может быть? Ну ладно, все, поехали. Все, сиди. модарони азиз, хоҳарони азиз, ана дар инҷо ман аз валберис кашаҳоро гирифтам. ана ин намуд каша рисовая, тиква абрикос, ин дар пятёрка, дар магнит, дар ҳама ҷо ҳасту, лекин нархаш бисёр нархи қимат. дар валберис бошад ман 90 рубли заказ кардам. ана ин хел ду намуд аз фрутаняня.
боз фрутаняняро рисовый бе каду заказ кардам, бе каду ва абрикос заказ кардам. Малика бисёр анами хел кашаро дӯст медорад. Кашае ки ман мепазам барои фарзандони калоним Малика намехӯрад. Ана аз ин рисовый молочный бо со вкусом груши. Инам дар магнит нест анами хел намуд. Хайнс ҳасту, пшеничный, дигар вкусҳо ҳасту, лекин анамин рисовый бо груша надорад. Дар магнит, дар пятёрка надорад. Мумкин дар шаҳрҳои калон ҳаст, лекин шаҳри мо майда аст. Барои ҳамин ин хел выбори калон нест, дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир аз Валберис заказ мекунам. Анами хел пшеничный каша тыквенный заказ кардам ва анами хел кукурузный молочный, анами хел без добавка. Ва фикр мекунам ки барои модароне ки кӯдаки майда доранд, канали ман бо ягон маслиҳат ё ки бо ягон подсказка ба шумо кӯмак мекунад. Масалан, модароне ҳастанд ки кӯдаки майда доранд, метарсанд чӣ хел каша диҳанд баъди 5 моҳагӣ, баъди 6 моҳагӣ. Метавонед аз ҳамин канали ман бинед ё ки нависед дар комментария ягон савол дошта бошед. Ман чӣ хеле ки пештар гуфтагӣ будам, Ҳасан Ҳусейни ман, дугоникои ман бо вазни майда таваллуд шудагӣ буданд ва ман опати кӯдакро бо вазни майда калон карданро дорам. Ба ҳамин хотир метавонед нависед. Аз дастам чӣ хел кӯмак биёяд, чӣ хел маслиҳат биёяд, медиҳам бароятон. Баъд хоҳарони азиз, ман ин намуд витамин заказ кардам барои Ҳусейнҷон. Пештар ҳам заказ кардагӣ будам. Чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, Ҳусейнҷон дандонҳояш аз 3 сола буд, дар детсад шикастагӣ буд дандони болояшро. Ба стоматолог бурдагӣ будем, рентген кардагӣ будем. Гуфтанд ки бо решааш шикастааст, лекин то ҳол дандонаш набаромадааст. Ва бо маслиҳати педиатрамон аз ҳамин харидорӣ кардам. Ин аллакай дуюм курсашро ман дода истодам. 3 моҳ пеш додагӣ будам. Боз ҳамин рӯз гирифтам, медиҳем, кани мебинем результат чӣ хел мешавад. Аз ҳамин гирифтам ва як бори дигар мехоҳам ба шумо дар бораи ана ҳамин коллаген тавсия диҳам. Инро ҳам ман аллакай 3-ум ё 4-ум маротиба харидорӣ кардам. Инро аз Валберис. Ин барои нухунҳое ки отслаиваться мешавад, барои мӯйҳое ки мерезад. Ана бинед, ман аллакай хӯрданашро сар кардам. Дар инҷо мерни лошка дорад, бебӯ, бемаза, маза надорад. Ягон намуд маза. Ана ҳамин хел хоҳарон, ягон намуд маза надорад. Аз рехтани мӯй, барои пӯсти рӯй хуб шудан. Коллаген дорад дар таркибаш. Ин коллаген аст асосан. Ана ҳамин хел, дӯстони азиз, ман коллагени мурғро ҳам гирифтагӣ будам. Бисёр ба ман маъқул шуд. Рибный коллагенам гирифтагӣ будам. Бисёр маъқул шуд ба ман. Баъд аз ҳаминам проба карда истодам. Шумо низ метавонед харидорӣ кунед аз Валберис. Ана артикулашро намедонам дар куҷо бинам. Ҳамин хел хоҳарони азиз, аллакай бачаҳои ман дод зада истоданд. Хайр бадтар влогамонро давом медиҳем. тамошобинони азиз, дар инҷо бачаҳои ман поделка карда истоданд. Ана ин духтарча меҳмони мо Сабрина ҷияни ман аст. Як бора сразу гуфта истодам ки мепурсед ки 7 буд, барои чи 8 шуд. Барои онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, аслан 8 фарзанд дорам. Фарзанди колониям Рустам, писари колониям дар хизмати ҳарбӣ аст. Ба ҳамин хотир айни замон 7 фарзанд дар хонаи мо. Она ино. Технологии эти швы изучали мы. Швы? Да. Ну, как раз сейчас будешь здесь применять. Я вам потом это покажу, что это там швы. Давай. Бо сардори Настенька хон, Маша. Да, Маша? Маша, кточек гап зал? Я кушала, слышишь, что она сказала? Я слышал, пап. Я лучше не говорю. Дӯстони азиз, лайк монданро аз худ. Дӯстони азиз, аз шумо бисёр хоҳиш дорам ки лайк монданро аз хотир набароред. Видеоҳои мо, влогҳои мо 1000, 1500 просмотр доранд, 2000
видеои охиронамон 3000 просмотр дорад, лекин лайк кам аз 300 то лайк. Ба ҳамин хотир аз шумо илтимос мекунем ки яктоги лайк монед. Теперь эту белую открываю. Сабрин, давай ты тоже помогай. Вот, бери вот это моя. Тут игрушки, вот много игрушек. Вот. Бери и открываю. Одну игрушку. А был ведь целый пакет, вы что добавили? Это у меня все были. Да. Половина у Малики. хоҳарону модарони азиз, дар ҳамин ҷо мехостам бо ҳамин благодарности ки ба ман соли 2019 додагӣ буданд бо шумоён падилитса кунам. Рӯзи иди модаро буд ва барои ман як букети хушрӯй ва ҳамин благодарностиро доданд за активную жизненную позицию, достойное выполнение материнского долга и в связи с празднованием Дня матери. Инро ба ман ба хотири он доданд ки дар детсад, дар мактаб ва ба хонамон меомаданд, тафтиш мекарданд ва дар мактаб ва детсад характеристикаи хуб доданд дар бораи ман, дар бораи фарзандони ман. Ба ҳамин хотир ба ман ана ҳамин благодарностиро доданд аз тарафи мери шаҳрамон ва фикр мекунам ки ин бисёр як мумкин барои баъзеҳо ин як чизи ночиз аст, лекин барои ман меҳнати маро қадр карданд. Ман тамоми ҳастиамро барои кӯдаконам, барои фарзандонам бахшидам. Бо забони русӣ гӯем, я полностью ушла головой в воспитание детей. Ҳамин бо тамоми ҳастиам ба тарбияи фарзанд машғул ҳастам. Ба ҳамин хотир ана ҳамин благодарностиро ба ман супориданд ва барои ман ин як мотиватсия аст. ҳамин хел дӯстони азиз, анамин камтар бошад ҳам аз гузаштаи мо ба шумо нақл кардам. Да. Такое время. Они там чуть-чуть погулять хотят, поиграть. Ага, отлично. Сейчас еще у тебя Ана бантик тамошобинон, сделают. Настенькаро бинед, аллакай варежка сохтааст. Молодец, Настя. Ну все, давай прощаться будем со всеми. Всем пока, подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки вверх. Молодец, пальчики вверх. Пальчики вверх. ана тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. То наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.